салом бинандаи гиромӣ, имрӯз сешанбе 28 январ аст, соат ба вақти шаҳри Прага 10. ҳоло нигоҳе меандозем ба мавзӯъҳои барномаи хабарии имрӯз. барнома соати расо 5 ба вақти шаҳри душанбе дар канали Озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube мустақиман нашр мешавад ва сабташро ҳам метавонед онҷо бубинед. додситони кули Тоҷикистон боздодшҳо ба гумони узвият дар созмони мамнӯи Ихвоналмуслиминро тасдиқ кард. Юсуф Раҳмон шумораи онҳоро 113 нафар ҳисоб кард. дастгир шудани афроди муттаҳам ба пайравӣ аз ин гурӯҳ дар авоили моҳи ҷорӣ оғоз шуд ва мақомот барои бори аввал ин боздоштҳоро ба таври расмӣ шарҳ доданд. додситони кул ҳамзамон сару садоҳо дар бораи боздошти як корманди дастгоҳи президент ва як корманди вазорати тандурустиро ки гӯё барои узвият дар ин гурӯҳ боздошт шуданд рад кард. Юсуф Раҳмон афзуд ки ин афрод аъзои ҳаракате буданд ки дар Тоҷикистон мамнӯъ аст ва ҳадафи онҳо сарнагун кардани давлат будааст. тафсилотро 3 соат баъд дар ихтиёри шумо хоҳем гузошт. мақомоти вазорати энергетика эълон карданд ки дар 5 соли оянда шаҳри Душанбе ва солҳои баъдӣ бархе аз минтақаҳои Тоҷикистонро ба системаи билингӣ иваз мекунанд. ба қавли онҳо ҳадаф аз ин иқдом коҳиш додани талафоти барқ ва бештар кардани масъулияти пардохти маблағи барқи истифодашуда мебошад. ҳоло дар бархе аз ноҳияҳои кишвар ба таври озмоишӣ ба ин низом пардохти пули барқро ба роҳ монданд. ин низом чӣ гуна кор мекунад ва оё сокинон то куҷо аз он розӣ ҳастанд? каме дертар ба шумо хоҳем гуфт. ҳамсари Хайриддини Абдуллоҳ Рӯҳонӣ тоҷик иддао дорад ки шавҳараш дар боздошт таҳти фишору шиканҷа иттиҳомро бар дӯш гирифтааст. нисбати ин Рӯҳонӣ бо иттиҳоми ифротгароӣ парванда боз шудааст. наздикони Хайриддини Абдуллоҳ мегӯянд баъди боздошташ мақомоти интизомӣ манзили зисти ӯро 2 маротиба ҷустуҷӯ карданд. Каромат Шарипов, фаъоли ҳуқуқи муҳоҷирон, бо ирсоли як нома ба унвони ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон хостааст барояш иҷоза диҳанд ки дар қазияи додгоҳии Хайриддини Абдуллоҳ ба ҳайси ҳомии ҳуқуқи ҷамъиятӣ ширкат кунад. дар ин бора дар барномаи хабарӣ бароятон гузорише хоҳем дошт. ҳамчунон як гузориши риққатоваре хоҳем дошт дар бораи як тифли 40 рӯза ки аз ҳарду пояш тир хӯрдааст. хешовандон мегӯянд навзод аз ҳарду пой маҳрумшударо ба тарбияти худ мегиранд. бинандаи арҷманд, ин буд фишурдаи мавзӯъҳои барномаи хабарии имрӯз. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи Озоди видео дар YouTube ва ҳам саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Facebook одноклассники ҳамроҳӣ кунед.